ассалому алейкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед. Духтарако бисёр навистед дар WhatsApp ки новинкаҳои паплина нишон диҳем. Чанд вақт боз буд ки новинка нишон надода будем. Марҳамат, имрӯза наворда оғоз мешавад аз анамин гул. Азиз се ранг омадагиай дубайскияй. Лёниш буд, лёниш и дафаш наомадаю, дубайскиш омадагиай. Нархаш 140 сомон, санги анамхе хушрӯ. Баъд материалшам хушрӯ. Дӯстони азиз, дубайскиям чанд намуд дора. Я намудаш мисол ки тнакибадай, а ин намудаш мулоимай. Хулоса ҳозир ма дигар рангошам нишон метиҳам. Ман аз инаи ранг ҳастай. Баъд ана ин сериш ҳастай. Ино дубайски. Нархошон 140 сомони, сангои хамелеон задагиай. Анам хеле сангошон анам хеле. Бо баъзан мешавад ки ҳамина наздики бад мезананд санга ва я бо қиматтар мефурӯшанд. Вале аз мо ам хеле нормай сангош. На камай, на зиёд. Нархаш 140 сомон. То охири набора тамошо кунед. Новинка беҳад бисёр омадагиай. Ҳамаша шумода нишон метиҳам. Баъд интихоб кунед. Ана иям беҳад хушрӯ омадай гулаш. И духтаро дубайски нестай. И паплини слинг меган ҳам хелеай. Ина марҳамат. Сангои хамелеони зиёд задагиай 140 сомон. На. Баъзан слингоям ам хеле хушрӯ меоя, гили хушрӯ меоя. Ина қафошам хеле слинга. Диден? Аз ҳисоби сангш бисёри хушрӯай гилшам нағзай. Ира 140 меган. На. Ина гилшам хушрӯ рангаш. Хулоса тигр дӯстдоро, анам хел тиграй леопардаям хеле омадай. Новинка 140 сомон. Нархи донара гуфтестам тамошобино. Касе ки мисол опт мегира бо арзон мешава. Ана ин намуд бошад дубайскиай, ишам 140 сомонай. На марҳамат. Агар дар кор бошад нависен духтарако, инаи тараф ҳамаш 140 сомони. Бабочкаҳо, инаи атласниё, тигр. Хулас ҳамаш 140 сомон. Дӯстони азиз, ира бинед чиха гули хушрӯби новинкаяй. Я мозир аз продажа шидай 140 сомон. Арзон шидай. Ана баъд нигоҳ кунед. Ана и ранг аст. Иям 140 сомон. Ино мулоимаки хушрӯанд. Ана гули беҳад фасони дигар бошад. Ана инай. Диде? Чихе гули фасонай. Сангошон хамелеонои якумсор. Материалам худаш хушрӯай. Ба аҳамиятият ҳамаш гулои чиндаяй. Гулои фасони пеши бозор гуфти гапо. Барои шумо намхе тайёр кардагем. Нархаш 140 сомон. Донада. Касе опт мегира бо арзон мекунем. Ина нигоҳ кунед. Иям хушрӯакай. Мулоимаки аҷоибак. Ина. Диде? Ана и сафедакам хушрӯ. Иям як наворда 160 буд. Ози 140 сомони. Марҳамат. Материалои ҳам сифатошон хуб, ҳам анамхе гулои беҳтарин. Сангои якм сорт катим. Ина. Кадомиш дар кор шид, скриншот карда мада партоен духтарако. Ма шумода доставкара фаҳмонам. Ана баъд як чиз дига. Ана ин дидед? Ҳамин материал агар наворҳои пеш инаи мара тамошо карда бошаен. Як моҳ пеш ба фикр ман навори 90 сомона доштум. Ҳами гул буд да 90 сомона. Вале вай материалаш камакак фарқ мекард. И бошад 140 сомонай. Санги хамелеон дора. Диден? Гула аҳамият натиҳед. Шумо бояд качествои материалро бинен. Хулоса инамино ҳамаш бори 140 сомона, бори новинка. Иншаллоҳ як навори дигар мекунам шумода. Ё имрӯз, ё паго. Дар бораи лёнои якум сорти новинка. Каседа дар кор бошад. Марҳамат, тамошо кунед, интихоб кунед ва сураташама равон кунед.